Ассалому алайкум, тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи якшанбе мо қарор дорем дар молбозори ноҳияи Дӯстӣ наворро сар кардем аз гови гусаладори савдошидагӣ 15,000 сомон. Гови гусаладори алои местни савдошидагиай маҳаллӣ гусалаш буқачай 15,000 сомон савдо шудааст бародаро. 15,000 савдо шудагиай ана чӯчӯш саҳар бега 5-6 литр шир то 7 литра ҷӯшидагӣ мега. Алай иншолло шириш камтар хел нисбат ба дигар моло сустар бояд боша. То 7 литра ҷӯшидагиай 5-6 литр шир доштааст бародаро. 15,000 савдо шудагиай. Хоб наворда яктаи лайкамонено то охир тамошо кунед. Баъд касе ай гуҷо тамошо дорад дар комментариҳо нависен бародаро, аз кадом шаҳр, аз кадом давлат. Баъд нависен ки мо аввали видеода ҳама вақт молҳои ҷӯшора мегирем. шумо фикротона нависен ҳамин кори мо дуруст аст ё ин ки аввал дубуқора бигирем баъд вайёра. Ҳаминам нависен, баъд ки аз куҷо тамошо дорад нависен бародаро. Наворда ҳатман яктаи лайкамонед. Ҳамаи намуди молора иншолло навор мекунем. Рафтем бародаро. Бародаро яктаи дига гови савдошидагӣ ёфтем. И бегусалай буғузи қисиришам номаълум. 10,400 сомонӣ савдо шудагиай бародаро. 10,400. Ҳамин гоҳ-гоҳ тамошобино менависанд ҳамин гоҳои қисир бигӣ, гоҳои қисир бигӣ. На ҳамин ки қисирам боша. Баъзеҳо гоҳои қисирам мебанданд ко 10,400 мана. Хурдан соз боша шир фоидаи зур мета иншолло. Бародарони яктаи дига гови гусаладори ёш якмзой гоҳои маҳаллии худмон нархи навош 19,000 сомонӣ муомила дорад. Гоҳи ёшак шӯрак мана чӯчӯш. Хоб мана гусалаш мода сути қанча бунака? 4 литр. Хоб саҳару бега 3-4 литр шир доштааст бародаро. Шириш камтарай 3-4 литр саҳару бега 19,000 сомонӣ муомила дорад. То 16,000 сомониро бозор кардааста. То 16-ра хоб айвайда пастам кадагиам бародаро. И 16 паталок шай. хоб анаи буқа савдо шудааста бародаро. Ира байни харидору фурӯшанда 1000 сомон мондагиай. 22,000 сомон харидор кардааст. 23 соҳибуш гуфтагиай. ҳозирашта маслиҳатош рафтааста ира додагӣ нест бародаро. 22 ҳамира нарх кадагиам. Хоша савдо. Қай сӯзай. Хоб бародаро анаи буқаи чорнапёстр савдо шудааста. Буқаи акаи Қодир. Ай шаҳраки хун. 14,200 харидор кардааста бародаро. Акаи Қодир дida 15,000 гуфтааста. 800 сум монда байнда. Байнда 800 сум мондагия. Ҳозирашта савдо шудагӣ нест. 14,200. Фикротона бо нависен дар комментарий. Ана. Хоб ина буқачаҳои майда ёфтем бародаро. Бисёр кас мепурсанд ки буқачаҳои майда некен якта дутай камай бародаро. Некен ба қадри имкон сёмка мекунем. Ҳамин дутай бо ҷоида яктаи дига буқаи майда нест. Хоб 8,000 ай муомила дорад. Хоб 7,000 бозор кадай бародаро. 7,000. Ҳардшам як хел нарх. Пародоршонам акуд буқачаҳои маҳаллӣ да. Бачени худшай ҳамаш. 7,000 бозор кадай бародаро. Ина бо дутаи дига буқача. Сурхиш 9,000 буда, анаи сияҳиш 8,000. Бозор чанд кадака? 8,300. Ира 7,5 миша сияҳ. Ина бародаро. Буқачаҳои майда беҳад камай.
Неки ёфта иншоалло съёмка мекунем ано качо. Дута будаю, дута фарбеча. Неки ира соҳибш набудай бародаро. Майда ака, неки ҳар душам фарбе будай. Мутаассифона соҳибш нест неки инора. Ана яктаи дига буқача. 9000 сомонӣ, буқачаи шикамба. Шикамкалон. 8 бозор кадагай 9000 гуфта судагай бародаро. Ана бародаро. Хоб иҷа буқачао ҳаст. Буқача не буқо барои бастан. 13000 сияҳш будааст. Чанди? 11000. Чанди кадан? Бозор ҳарча 22000. 22000. 11 не, 22 кадаги нест. 11 боша? 22 худш меша, 21 кадаги. 21 ҳар душа кадаги. Авахе. 13 ҳар сеша, 14. Чанди кадан ба? И ҳарча 23000 тестан. 23? 23000 ҳар душа дар як ҷоягӣ. 12 200 ира кадаги бозор. Буқо барои бастан. Тақрибан 5-6 моҳ ғуноҷинча, ғуноҷини деҳқонӣ будааст. Ира 6800 сомон бозор кардеста бародаро. Хоб соҳибаш 7 тугри бите гуфте судагиай. Нархш камтар баланд шуда, неки пародаш хушрӯ будайда, ҳисоби ҳамӣ бошад мана. 6800 сомонин харидор кардаистай бародаро, 7000 соҳибаш мега. 200 сом мондай байнда. Обина бароқ шукорои 7 моҳа, 8 моҳа, 6 моҳа. 2500 нархаш муомила дора бо. Хоб 2200, 2300 рафтаистай бародаро. Уларам зидлардамма? Бошка? Ана исмш будая. Исмш ҳамин нарх. 2200, 2300 рафтаистай. 2500 гуфте судагия бародаро. Шукорои 6 моҳа, 7 моҳа то 8 моҳара. Сунда бо ҳаст. Ҳозир нархоша анеқ мекунем, мепурсем. Сезони барра шидагия бародаро. Шукор барра шидагия. О бародаро ина бо баррачо. Баррои 6 моҳа, 7 моҳа, ҳамаш ку майдашам 6 моҳа болои гуфинора. Хоб 2500 мега инора. 2500, 2600 муомила дора. Хоб 2300, 2400 фруктести мега. 2150 ҳам метия яктата хаяку вобастаи савдо. Бародаро. Сезони барраи ҳозир. Баррои калон ҳам хел. Бисёртар аммо қушқороша мефурӯшанд. О бародаро иҷа қушқорои калон будааст, сета чори будааст. Чорио яъне 4 сола гузаштагӣ, яъне дандон. Ай дандонаш ҳисоб мекунанд, да? 4 та дандон баровардагӣ бошад, чори ҳисоб мешавад. Хоб баъд шишак, дигаро шишак будааст. Шишако 7000 будааст, муомила дора. Хоб чориёш 9000 будааст, боз ҳам муомила дорад бародаро. Қушқорои ҳисорӣ барои зот ҳам мешавад, барои бонӣ ҳам. Касида чи хеле маъқул бошад бародаро. Мана инош 7000 инош мана. Яке ҳамаш миён дарози зур буда. Ҳамаш миён дарозай. Хоб ҳозирашта ягонта фруктагӣ набудааст, агар нархи аниқшам мегуфтем. Нечигача қиляпти ки шаклар? 6. Шакора 6 то 6000. Хоб шарлар чи? Ҷиттами, ина чориёра то 7000, шишакора то 6100 сомона бозор кардааст бародаро. Хоб
26 та ҳаминҷа барақшқор. Kimga nima demoqchingiz ayting. Xo'p, ҳаминҷа 25 saray qushqo'ray barodor hozir savdo shidaga 2600 somoni. 2600 ҳамаш барақшқо'ray barodor. Hozir jam savdo shidaga va yo'ra megirem, avval inora bigirem guftem, hozir ino merafta barayi ҳамин. 25 sar 2600 somoni savdo shidaga barodor. Барақшқор ҳамаш. Mana inosh 2100 somoni. Nechta berdi? Idem 25 ta. Ijadan 25 ta bud ast mana. 25 ta ino 2100 somoni savdo shidaga mana. Barodor, ino ham barray. Va yosh kalontara, inosh maydatar. Marhamat. Ol bozori nohiyai Do'sti. Joyi mo'li mayda.